Дар ҷои куҷо? Ҷои тоза. Барои машин мераванд. Кишварро барои давраи то соли 2040 қабул ва амалӣ намоянд. Намоиши телевизион қати мебинем, дар кӯчаҳо нишон медиҳанд, ки роҳбарои ноҳияҳо, дигарҳо муҳити зист ниҳол шинонда истоданд. 100% ниҳолҳои шинондагиён дар бисёр ҳар сол мешинонед, ҳар сол хуш мешаванд. Чӣ гуна мешинонанд? Ягон мутахассис нест. Ба телевизион нишон медиҳанд, ҳар як каме зарраи мутахассисро мебинанд, ки худи технологияи шинондани ниҳол риоя нашуда истодааст. Ҳатто то фасли баҳор вай ниҳол қоқ мешавад. Ҳамин лозим аст. Ҳар як ниҳолро камашда 25 сомон мехаред. Ин маблағи хеле калон. Яъне ман ин шораи барномаи кардагӣ тамоми қаламрави мамлаката барои кабудзидор кардан, сарсабзу хуррам кардан аз нуқтаи назари илмӣ ҳар як ноҳияро омӯхтан дар кор. Кадом ниҳолҳо вай мерӯяд, кадом дар кадом мавзеъҳо, дар кадом ниҳолҳо, дар куҷо, чӣ қадар парвариш мекунем, мешонем, сабз мекунем. Як аврали як нишон додани намоишгорӣ не.